ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. Айни замон дар назди бозори Балх қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф роҳ ба сӯи раёсати БДА, дар ин ҷо худи бозори Балх ва аз ин тараф бошад ҷӯи Бодом ва посёлкаи Айни. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, тақрибан 150 метр. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз раҳи калон то хона 150 метр ва худи ҳавлии фурӯшӣ 5 сотиқ замин ва дар умум 7 дар хона мебошад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳавли танурам дорад, водопровод, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. 5 сотиқ замин, 4 дар хона дар бинои асосӣ, бо 3 дар хонаи дигар дар тақхона мебошад. Дӯстони азиз, 2 ҳаммом, 2 ҳоҷатхона, 2 ошхона дорад, якташ дар дарун, якташ дар берун. Дар ин ҷо дари асосӣ, тақхона, дари меҳмонхона ва дар ин тараф бошад тарафи оғилхона. Медароем ба даруни бино. боғчаи ҳавлӣ мебошад. ҳавлӣ зебо аст дӯстони азиз, ҳам аз дарун ва ҳам аз берун. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, дуюм ва сеюм ҳуҷра. мегузарем ба ошхона. дар ин ҷо ошхона мебошад дӯстони азиз ва ин ҳоҷатхонаву ҳаммом, канализатсия ҳаст. ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем бо барқ ва об таъмин мебошад. дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, чӣ хеле ки мебинед ҳамаи ҳуҷраҳо таъмир доранд. хона дар назди бозори Балх ҷойгир аст. ҳамагӣ 150 метр то раҳи калона. минтақаи бениҳоят хуб мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. инчунин бозори Балх дар наздики хона. ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона, дари алоҳида дорад. ҳавлӣ 4 дар хона дорад ва боз 3 дар хонаи дигар дар тақхонаш ҷойгир аст. бе таъмир мебошанд. дар умум 7 дар хона мешавад. паталокҳои тақхона баланд мебошанд дӯстони азиз, трезачаҳоям дорад. дар ин ҷо як ҳуҷра, дар байн дуюм ҳуҷра мебошад ва ин сеюм ҳуҷраи тақхона. масоҳати тақхона калон мебошад, паталокҳо баланд. имконияти хуб аст то ки таъмир карда ба ҳуҷраҳои истиқоматӣ табдил тиҳед. мегузарем ба қафои бино. инро метавонед боз як ҳуҷра кунед. дар ин ҷо бошад оғилхона. дар оғилхона дӯстони азиз, роҳи подвал мешавад кладовка кунед. худи оғилхона ва ҳаммом. нархи ҳавлӣ бошад 1 миллиону 650 ҳазор сомонӣ. боз савдо мешавад. варианти алишиам ҳаст, аз болош пултиян. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, дар назди бозори Балх ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.